Гризманн ба Барселона хуш омадӣ. билохир Барселона трансфери Гризманнро ба охир расонд. шартнома ба муҳлати 5 сол ба имзо расид. Атлетико бошад 120 миллион евроро аллакай қабул кард, вале мехоҳад Барселонаро ба суд диҳад, чунки 80 миллион еврои дигар пардохт нашудааст. Барои чи 80 миллион еврои дигар? Чунки Атлетико мегӯяд ки Барселона бо Гризманн дар моҳи март ин масъаларо ҳал карда буданд ва Гризманн дар он вақт 200 миллион евро арзиш дошт. Ана ҳамин хел дӯстон. Гризманнро бе мухлисон намоиш медиҳанд, чунки бархе аз мухлисон намехостанд ки Гризманнро дар Камп Нау бинанд. Сабаби ин бошад, дар мавсими трансфери зимистона Гризманн овозаҳоро паҳн карда буд ки ба Барселона меояд, вале ҷонибҳо ба як хулоса аниқ наомаданд. Сабаби ба як хулоса наомадан ин буд ки агар дар зимистон Гризманнро мехариданд 200 миллион евро нарх дошт. Чӣ ки дидем, Барселона ба маблағи 120 миллион евро Гризманнро аз худ кард. биёед ба якчанд видео ва суратҳое ки дар инстаграми Барселона гузошта шудааст тамошо мекунем. Hola culés, ya estic aquí, Forza Barça. I've been fucking Billy.